салом алейкум. Мегузарем ба дарси навбатӣ ва дар ин дарс мо давом медиҳем аз машқи 240 ва дар ин ҷо гуфта шудааст, ки теоремаи косинусҳоро дар намуди b квадрат баробари a квадрат ҷамъи c квадрат минуси 2ac косинуси альфа навишта мумкин аст, ки дар ин ҷо a, b ва c тарафҳои секунҷа ва альфакунҷи байни тарафҳои a ва c мебошад. Ин формуларо истифода карда қимати b-ро ҳангоми a баробари 4 метр, c баробари 5 метр ва косинуси альфа баробари 2 тақсими 5 будан ёбед. Ва дар ин ҷо бошад, агар мо ба ҷои a, b ва косинуси альфа рақамҳои додашударо мегузорем ва b-ро меёбем. Хуб, a менависем b квадрат баробар аст ба 4 квадрат, ба ҷои агар a монем ҷамъи мешавад 5 дар квадрат ба ҷои c ва мешавад минуси 2 зарби 4 зарби 5 ва ба ҷои косинуси альфа бошад, агар 2 тақсими 5-ро мегузорем. Ва агар инро ҳисоб кунем, яъне ки 16 мешавад, ҷамъи 25 мешавад, 5 бо 5 ихтисор мешавад, 4 16 мешавад дар ин ҷо низ. Ва агар инро ҳисоб кунем, 16 ба 16 меравад ва мемонад 25. Хуб, дар ин ҷо бошад, агар мо b квадратро ёфтем, бояд мо чӣ кор кунем? Аз 25 реша гирем ва ин мешавад 5. Ва ҷавоби дар ин ҷо c-ро интихоб мекунем, яъне ки c 5 метр мебошад. Мегузарем ба машқи 241. Миёнаи геометрии се адад ба решаи кубии се abc баробар аст. Миёнаи геометрии ададҳои 5, 25 ва 64-ро ёбед. Яъне ки ба ҷои ин рақамҳо мо чӣ кор мекунем? 5, 25 ва 64-ро мегузорем. 5 зарби мешавад 25 зарби 64. Бо ёрии калкулятор агар мо ин рақамҳоро зарб кунем, чанд мешавад? Биёед зарб кунем якҷоя. Хуб, аз ман 8000 шуд ва биёед решаи кубии 8000-ро мегирем ва агар гирем, ин мешавад баробари 20. Хуб, ва ҷавоби d-ро дар ин ҷо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи навбатӣ. Миёнаи геометрии се адад ба решаи кубии abc баробар аст. Миёнаи геометрии ададҳои 2, 4 ва 8-ро ёбед. Яъне ки боз дар ин ҷо ҳамин усулро истифода мебарем. 2 зарби 4 мешавад, зарби 8 мешавад. Ва дар ин ҷо бошад, агар 2 зарби 4 8 мешавад, 64 мешавад. Дар ин ҷо 64, ин ва баробар мешавад. Агар аз чӣ кор мекунем? Аз 64 кубии реша гирем, агар 4 мешавад. Хуб, 4 ва ҷавоби b-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 243 ва дар ин ҷо низ гуфта шудааст, ки миёнаи геометрии ин ададҳоро чӣ кор кунед? Ёбед. Ва мегузарем, биёед мешавад 6 зарби 12 зарби 24. Ва агар ин ҳамашро дар калкулятор ҳисоб кунем, 6 зарби 12 ва 24 ва решаи кубии се-ро мегирем ва ин мешавад 12. Хуб, ва метавонем ки ҳамаи ин зарбшавондаҳоро ба се биёрем. Вақте ки мо аз 8 решаи кубӣ мегирем, ин мешавад 2. Чунки агар мо чунин нависем, 2 дар дараҷаи се, ин мешавад 8. Хуб, чӣ гуна? Бо ин тарз, яъне ки нигоҳ кунед, чӣ кор мекунем? 2-ро мо чӣ кор бояд кунем? 3 бор зарб занем. 2 кара 2 4 мешавад ва 4 кара 2 мешавад 8. Яъне ки 2-ро дар решаи кубии се нависем ва дар ин ҷо решаи кубии се бошад, агар онҳо ихтисор мешаванд ва дар ҷавоб 2 мемонад. Ва дар ин ҷо бошад, агар мо ин зарбшавандаҳоро низ чунин метавонем ки нависем, яъне ки 6-ро дар ин ҷо чӣ гуна нависем? 6 зарби 12 аст. Биёед як бори дигар. 3 метавонем ки нависем 2 зарби 3, ин мешавад 6 ва 4 зарби 3, ин мешавад 12 ва 8 зарби 3, ин мешавад 24 ҳам хел аст. Хуб, 8 кара 3 24 аст. Хуб, дар ин ҷо бошад, агар чӣ кор мекунем? Нигоҳ кунед, 2-ро агар ба 4 зарб занем, ин мешавад 8. Хуб, яъне ки 8 мешавад зарби 8 дар ин ҷо ва 3 дона 3 дорем, яъне ки 3 дар дараҷаи 3 мешавад. Хуб,
3 дар дараҷаи 3 ки шуд, бо ин ихтисор мешавад ва аз 2,8 дар дараҷаи 3 меравад ва 2 кара 2 4. 4-ро ба 3 зарб мезанем, ин мешавад 12. Хоб дар ин ҷо b-ро интихоб мекунем ва бо чунин тарзҳо низ метавонем ки ҳал кунем, агар ба шумо калкуляторро иҷозат надиҳанд. Хоб мегузарем ба машқи 244 ва дар ин ҷо миёнаи арифметикии се ададро ёбед гуфта шудааст. А, Б, С оварда шудаанд ва танҳо мо ин рақамҳоро дар ин ҷо мегузорем ва ҷавобашро ҷамътар мекунем, меёбем. Хоб 24 ҷамъ мешавад 15.5 ва мешавад ҷамъи 8.5. Хоб ва дар ин ҷо агар мо ёбем, яъне ки 8.5 ва 15.5-ро якум ҷамъ мекунем, мешавад 16 ҷамъи 8, ин мешавад 24, ҳам 24 24 ин мешавад 48 ва тақсими 3 мекунем. Агар тақсими 3 карем мешавад 16, 16 зарби 3 ин мешавад 48, 18. Хоб ва дар ин ҷо мешавад ҷавоби мо 16. Ҷавоби b-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 245. Дар машқи 245 низ чунин дода шудааст. Дар ин ҷо бошад, агар мо 32 ҷамъи 15/6 мекунем ва ҷамъи 9/4. Хоб тақсими 3. Бо ёрии фикри худ ва ё бо калкулятор агар мо ин масъаларо ҳал кунем, ин мешавад 19. Хоб ва ҷавоби b-ро дар ин ҷо интихоб мекунем дар 245. Мегузарем ба машқи 246. Дар ин ҷо низ чунин дода шудааст. Ман инро мемонам. Шумо худатон бояд чӣ кор кунед? Худатон бояд ин масъаларо ҳал кунед. Самостоятельно, яъне ки мегӯянд. Хоб, мегузарем ба машқи 247. Дар машқи 247 диаграмма дода шудааст. Дар диаграмма нархи як намуди велосипед дар 4 мағоза нишон дода шудааст. Барои харидорон дар мағозаи якум тахфиф нест, аммо дар мағозаи дуюм 15%, дар мағозаи сеюм 30% ва дар мағозаи чорум 20% тахфиф амал мекунад. Як тахфиф ин скидка мегӯянд. Хоб, маблағи камтаринеро муайян кунед ки бо он ин намуди велосипедро харидан мумкин аст. Чӣ гуна бояд мо ин масъаларо ҳал кунем? Хоб, бинед, яъне ки дар мағозаи якум бошад, агар чӣ аст? Тахфиф нест. Тахфиф нест. Дар мағозаи дуюм бошад, агар тахфиф чанд фоиз аст? Тахфиф 15% мебошад. Хоб, тахфиф 15% мебошад ва дар мағозаи сеюм бошад, агар тахфиф чанд аст? Тахфиф 30%. Хоб, дар мағозаи сеюм тахфиф 30% мебошад ва дар мағозаи дигари бошад, агар охир ки тахфиф чанд аст? Чорум 20%. Бале. Хоб, нигоҳ кунед, яъне ки агар мо дар мағозаи якум тахфиф набошад, агар ин нарх мешавад нархе ки ҳаст, яъне ки нархаш 600 сомон мебошад ва дар мағозаи дуюм биёед бо ҳисоби тахфиф бо скидка мефаҳмем ки нархи велосипед чанд аст. Яъне ки бояд мо чӣ кор кунем? 700 дар ин ҷо минуси мешавад 0.15 зарби 700. Бояд инро мо ҳал кунем. Ин мешавад 595. Хоб, 595, яъне ки чӣ гуна мо инро ҳал кардем? Нигоҳ кунед. Яъне ки 0.15%, мебахшед, 0.15 скидка ҳаст, яъне ки тахфиф аст. Нархи худи велосипед дар мағозаи дуюм 700 сомон мебошад, яъне ки боз ба шумо скидка мекунанд, яъне ки чанд сомон скидка мекунанд? Ба ҳамон 700 сомон 15% скидка мекунанд. Агар ай 700 сомон 15% ҳамон рақамро ёбем, бояд мо фоизро ба ададҳои яъне ки долӣ гузаронда ин нархро ёбем. 0.15 зарби 700 мешавад ва дар ин ҷо 595 сомонӣ мешавад дар мағозаи дуюм нархи як велосипед. Ва бо чунин тарз метавонем ёбем ки дар мағозаи сеюм ва чорум нархи велосипед чанд мешавад. Яъне ки дар мағозаи сеюм бошад, агар нархи велосипед 900 сомон мебошад, минус мекунем ба тахфифи дар мағозаи сеюм ин ҳаст 0.3 мешавад зарби 900 ва биёед бо калкулятор ҳисоб мекунем ин чанд мешавад.
ва дар ин ҷо бошадагар мешавад 630 сомон. хуб, дар мағозаи чорум бошадагар нархи велосипед 800 сомон аст, минус мешавад ба яъне ки чанд тахфифи мо 02 зарби 800. хуб, дар ин ҷо мешавад яъне ки 2 зарби 800 160 мешавад ва 160 гирем агар ин 640 мешавад. хуб, яъне ки камтарин нарх дар мағозаи дуюм мебошад, яъне ки дар мағозаи дуюм 595 сомон, яъне ки ҷавоби Д-ро мо дар ин ҷо бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хуб, агар саволошро дарк камтар ё наистед, мегузарем ба машқи 248 ва дар ин ҷо мебинам ки боз чунин мисол дода шудааст, яъне ки боз бо ҳамон тарзи 247 мо ин мисолро чӣ кор мекунем, метавонем ки ҳал кунем. хуб, дар мағозаи якум бошадагар ин мешавад 800. хуб, дар мағозаи якум 800 зарби, яъне ки биёед бигирем мағозаи якум 35% тахфиф дорад. Агар 35% тахфиф дошта бошад, яъне ки аз 100% тарк кунем 35, ин мешавад 0.65. яъне ки 65 мешавад. Агар ба касрӣ гузаронем, агар ин мешавад 0.65, яъне ки аз нархи аввала 800 сомон аст, яъне ки 800 сомон зарби 0.65 мешавад, чунки бо ҳисоби тахфиф бо яъне ки аз 0.65 ҳиссаи адади ҳамон нархи аввала ин велосипедро, ин молро чӣ кор мекунанд, мефурӯшанд ва 800 зарби 0.65 мешавад. дар ин ҷо бошадагар 520 мешавад. хуб, забт кунем, 520 мешавад, мегузарем ба мағозаи дуюм ва дар ин мағоза тахфиф нест. хуб, тахфиф нест, яъне ки нархаш мешавад 500 сомонӣ ва дар мағозаи сеюм бошадагар, дар мағозаи сеюм 700 сомон аст. 700 сомон зарби мешавад 0.75. хуб, ва дар ин ҷо мебинем ки бо чанд нарх велосипедро ба мо мефурӯшанд. Мешавад 525. дар ин ҷо бо калкулятор забт кардем. хуб, мегузарем ба чорум ва дар ин ҷо 600 аст ва 0.8 мешавад. хуб, аз 0.8% ҳамин молро ба мо чӣ кор мекунанд, мефурӯшанд. 600 зарби 0.8 мешавад 480. хуб, нархи камтарин ин аст 480 ва ҷавоби Б-ро чӣ кор мекунем, дар ин ҷо интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 249. дар ин ҷо низ тахфиф дода шудааст ва биёед ҳал кунем. Барои якумаш бошадагар метавонем 500, дар ин ҷо 0.15 0.85 мешавад, мегузаронем ба касри, яъне ки ба чунин ҳолат ва агар зарб кунем, ин мешавад 425 сомонӣ. хуб, ва дар мағозаи дуюм бошадагар 700 сомонӣ ҳаст. 700 сомонӣ зарби мешавад ба 0.65. хуб, 0.65 ин баробар мешавад ба 455. мегузарем ба мағозаи сеюм. мағозаи сеюм 400 сомон ҳаст, тахфиф дорад мағозаи сеюм. дар мағозаи дуюм 35 ва дар мағозаи чорум сеюм тахфиф нест, яъне ки 400 сомон мешавад дар мағозаи сеюм. дар мағозаи чорум бошадагар 600 мешавад зарби 0.8. хуб, 600 зарби 0.8 ин мешавад 480. хуб, ва дар ин ҷо бошадагар аз ҳамон нархи камтарин ин 400 сомонӣ мебошад ва 400 сомонӣ бошадагар ҷавоби С ба мо дуғрӣ мегирад. мегузарем ба машқи 250, яъне ки дар ин ҷо диаграммаи даврашакл дода шудааст. мебинем ки авлохунҳо 20% мебошанд, яъне ки баҳои се ба мо 40% ва ҷойгирако, яъне ки миёна ин се мешавад, яъне ки хубтар мехондагиё. дар он ҷо чӣ гуна буд? Авлохунҳо ва ҷойгирако, яъне ки камтар
پایانتر خرشتو میگویند. 4 میشود و خوب و اعلی خوب خونو و دوگیرаков шудагар 10%. чикор кардан лозим аст? Дар диаграмма нишон доди фоизи баҳои гирифтаи 150 нафар хонандаи синфи 11 аз кори санҷишии фанни математика оварда шудааст. аз диаграмма истифода карда муайян кунед ки чанд нафар хонанда баҳои 4 гирифтааст. дар ин ҷо бошудагар мо чӣ кор мекунем? Яъне ки 100% ҳамаи ин хонандаҳо мебошанд. 100% минус мешавад 20, аъло хоно минуси 43 хоно ва 2 хоно минуси 10. ин мешавад чанд фоиз? 30%. яъне ки дар ин ҷо 30% мешавад. Бояд мо фоизро наебему, нафари хонандаҳоро ёбем. агар ҳамаи хонандаҳо 150 бошудагар зарби 0.3 мекунем, даров ин мешавад 45 ва 45ро интихоб мекунем. 251 ва 252 бо чунин тарз шумо метавонед ки ҳал кунед бо усули 250. ин дар ин ҷо ягон ҷои қинигарӣ надорад ва агар қинигарӣ шуд дар телеграм дар комментариҳо нависед, дар ютуб. хоб мегузарем ба машқи 253. дар диаграмма шумораи хонандагони 4 синфи 11 нишон дода шудааст. хонандагони синфи 11 бе чанд фоизи ҳамаи хонандагони ин синфро ташкил мекунад? яъне ки бояд мо чӣ кор кунем? ҳамаи ин хонандагонро дар ин ҷо ҷамъ кунем. яъне ки 35 аз 11 аз 11 бе 30 мешавад ва аз 11 в 25 ва аз 11 г бошудагар 35. хоб агар ин ҳама ҷамъ кунем 125 мешавад. хуб бале 125 мешавад. мегузарем ба қисми дуюми ҳалли ин мисол. 125 ин мешавад 100%. хоб 100% мешавад ва 30 аз 11 бе бошудагар 30 нафари хонандаҳо чанд фоиз аст? яъне ки чунин модуля тартиб дода мо x-ро меёбем. яъне ки дар ин ҷо бояд мо чӣ кор кунем? 125 тақсим мешавад. дар ин ҷо бошудагар 100% зарби 30 нафар мекунем. хоб инро ба ин зарб мекунем, инро ба ин ва дар модуля 100% зарби 30 мешавад тақсими 125. яъне ки фоизро ба таги фоиз дар ин ҷо бояд мо чӣ кор кунем? нависем бо чунин тарз. ва агар бо калкулятор ҳисоб карда бароем, аз ман 24 шуд. 24% мешавад. хоб 24%ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 254. дар машқи 254 низ чунин мисли 253 ҳаст. ин тарзи шакли ҳаллро дида аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳал кунед 254ро. ва 255 низ чунин мисол мебошад. бисёр ҳам осон ҳастанд. ва 256ро биёед бинем чӣ гуфта шудааст. аз қисми боқимондаи борхате ки дар мағозаи китоб нигаред ба расм менигарем. китоб, тақвим, дафтари умумӣ. миқдор дода шудааст, нарх ва номгӯ. дода шуда буд муайян кунед ки як дафтари умумӣ чанд сомонӣ аст. ва дар ин ҷо бошудагар мо чӣ кор мекунем? аввал китобро ҳисоб мекунем. яъне ки 4 китоб ба нархи 20 ин чанд мешавад? 80 сомонӣ мешавад. хоб тақвим бошад агар ба нархи чанд? як дона 16 сомонӣ. хоб 16 сомонӣ. ва агар ҳамагӣ 116 сомонӣ бошудагар мо 80ро ҷамъи 16 мекунем. дар ин ҷо чанд мешавад? ин 96 мешавад. хуб ва 116 минуси 96 мекунем. чанд сомонӣ мемонад? яъне ки ин мешавад аз дафтар. дар ин ҷо бошудагар мешавад 20. хоб ва яъне ки як дафтар ин мешавад чанд? яъне ки 20 тақсими 2 мекунем, барои ки ду дафтар аст. ин мешавад 10. яъне ки як донаи дафтар 10 сомонӣ мебошад. ҷавоби б-ро мо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 257. дар ин ҷо низ чунин дода шудааст. яъне ки биёед бинем китоб, тақвим, дафтари умумӣ. яъне ки китоб 3 зарби 25 мекунем. ин мешавад 75. мегузарем ба тақвим мешавад
4 ضربی 12. خب این میشود 48. خب میگذاریم با دفتر رو یافتن لازم است، یعنی که 75 جمعی 48 کنیم اگر در اینجا چند میشود 123. خب 123 میشود و همگی 147 است. 147 مینوس میشود 123 این میشود 24 و 24 تقسیم 3 چونکه 3 دفتر است این میشود 8، یعنی که یک دفتر 8 سومونی است. جوابی بی رو انتخاب میکنیم. میگذاریم با مشق 258 و در اینجا نیز چنین مثال داده شده است. کتاب 2 ضربی 25 میشود این میشود 50. تقویم این میشود 3 ضربی 15 با چنین ترسن 45 در اینجا میشود و دفتر رو باید مشکل کنیم. یا بیم همگی 121 سومونی، یعنی که 45 و 50 رو باید مشکل کنیم جمع کنیم این میشود 95 و 121 مینوس 95 میشود این برابر میشود با 26. خب 26 و 26 تقسیم 2 این میشود چند 13. خب 13 رو انتخاب میکنیم، یعنی که دفتر در اینجا 13 سومون نرخ دارد و یعنی که من در اینجا با شما میمونم که 259 رو خودتون با یاری خودتون حل کنید و جوابش رو در کامنت یا در تلگرام نویسید. خب در اینجا تمام، تا درس آینده.